нахуст вазирони тоҷикистон ва ӯзбекистон масоили муҳими дуҷониба миёни ду кишварро баррасӣ карданд. Тибқи иттилои дафтари матбуоти вазорати умури хориҷии тоҷикистон, мулоқоти нахуст вазири тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва сарвазири Ӯзбекистон Абдулло Орипов рӯзи 16 июл дар Фарғонаи Ӯзбекистон баргузор гардидааст. Вазорати умури хориҷии тоҷикистон мегӯяд, ки дар мулоқот ҳайатҳои дуҷониб иборат аз раҳбарони вазорати идора ва сохторҳои бахши иқтисодии ду кишвар иштирок доштанд. Манба мегӯяд, ки ба ҳадафи рушди ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузории ҷонибот тавофуқ карданд, ки нишасти шӯрои соҳибкорӣ баргузор шавад. Ҳамчунин дар ин мулоқот мувофиқа шудааст, ки зимни сафари раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ӯзбекистон, намоишгоҳи миллии саноатии истеҳсоли Тоҷикистон ва форуми муштараки соҳибкории Тоҷикистон Ӯзбекистон дар Тушканд баргузор шавад. Интизор меравад, ки сафари Эмомалии Раҳмон дар моҳҳои наздик ба Ӯзбекистон сурат бигирад. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, ки дар нимсолаи аввали соли 2018 ҳаҷми тиҷорат миёни ду кишвар назар ба ҳамин давраи соли гузашта 35% афзоиш ёфтааст. равобит миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар ду соли ахир рӯ ба беҳбуд ниҳодааст. дар моҳи марти соли ҷорӣ раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев бо як сафари таърихӣ аз Тоҷикистон дидан кард. дар пайи ин мулоқот низоми раводид миёни ду кишвар барои 30 рӯз аз байн бардошта шуд. ҳамин тариқ тиҷорат миёни ду кишвар тавсия пайдо намуда ва робитаҳои фарҳангиву иқтисодӣ миёни ду кишвар рӯ ба рушд ниҳодааст.